Салом алейкум бардорои ҷон ва бардорои подписчикои канали Топ Мошино Акои Шерм ҳама каса созен хубен. Умедворум зиндаву сарбаланде шерои нар мисли ҳар вақта мо дар хизмати шумоем. Чӣ хеле ки дина промои эфир карда будам гуфтам ки хуҷанд меом значит сухана дар замин намондам омадам наворои мошиноро сёмка кардагим бардоро мошинаи вагон бисёртар дар омад бардоро. Медорем ҳама каса дастгирӣ мекунем, лайкҳоро мезанем, лайкҳо ай 10,000 зиёд мешавад, насиб бошад мошинбозори Узбекистон мерем бардоро. Чанқа лайкҳо, чанқа дастгирӣ, чанқа комментҳо зиёд мешавад бардоро. Ҳам қастаратса мекунем ки системаи мошинбозора ҳамаша дар шумо буфаҳмонам. Шерои нар як ширано гуфтатон намони спонсори кори мо хитон медонед ки старт бузии бурдноки хидмонай. И ана количество чиптош бениҳоят кама 6999 дона ки ранги дигарон мо 10,000-20,000 наёнем. Як бор хитон нархои чиптора бизане ки гуфти гапҳо туғрӣ намегирад. Намезанед ки мо старатса дорем ҳамаи старти бузии хидмона бефоида бигзаронем. Стана медонед ки бардоро ана 4 машина 4 шо ҷоиза дута BMW силони стейж як кадаги бардоро ба 222 кузуфу як кадагига 223. Кадоме бардоро як дона чипта харидорӣ мекунад, нархи 45 сомон аст. 10 та харидорӣ мекунед, як аз номи канали мо туҳфа мешавад бардоро. Рақамҳои WhatsApp мо руи наворда бардоро баъди ҳамин насиб боша як дисе мошин мебура, баъд як 2 миллион 2 дақиқат мегирем, баъд навори старти мошинбозор мебура бардоро. Старти бозором старти гуфти гапо бозӣ мебура бардоро. Ба ҳамин хотир медорем як донаи лайкҳоро мезанед, кадоме 10 та харидорӣ мекунад, призои хича дора бардоро. 10 тага медонед чӣ хуби дора, мисол ба 10 тага агар ягон кашо ҷоизара зад, яъне дар болош 3000 сомони дига пул мегира. Кроме ки хонаш киши ҷойда боша, шахсан худам чӣ хеле мақулш боша, бурда хонаш да мерасонам. Ҳазор раҳмат ва диққататон зиндаву сарбаланд бошед. Рафтем навора то охира тамошо метавонед ва қисмани дастгирӣ мекунед. Бардоро нигоҳ кунем, бояд тадига хундаи санатаи фул комплектация полни наворот қати и хали мотоша рости худам якбора десам. Бамперои пеш Партроника, фарои пеш лупа, дискачои лимитед, комплектация лимитедш бардоро, саб сафеди трехкомпонент. Дар рӯи пеш бо безключовой доступ дора марамат ғулати тараф хулас бампери қафош ҳамин сари вагонда камтарак расидагӣ буда тамом. Бампери қафо датчик партроника, 4 балон нав якгила яхела. Задни шторка дошта зур буда неки задни шторка обогрев, задни обогрев сидени электропакет, кожни салон бардоро марамат потолок штоза. Хулас безключовой доступ 4 дар электро блокировка дар регировка бакҳои ҳанабоши слипҳои зонам дошта де тарафа мулти рул шадидем бардорои полни навороти дигаем санатор аҳамиятем полни дигаи коробкаш боша автомат монитор калон климат контрол старт стоп липсток скамейко ҳар де тараф пеш лифт марамат объем моториш 1.6 турбина хит не 1.6 турбина и вафкин расход 6 литр а 6 литр гарен экономични чанд сомон таго 133,000 сомон боз муомила мешавад. Биё рақамота бугу 92 970 76 55 марама рақамо зери навода занг занед дар тамос бурем. Ассалому алейкум бардорои ҷон ба подписчикои канали Топ Мошино ҳама каса созен хубе умедворум зинда сарбаланде. Чӣ хеле ки ихтиёр медонед канали Топ Мошино старт бозии гарени ба туёнаи хича сар дод. И старти ма мондагим бардоро ё ҳамаш туёнаам бардоро мезани фақат фук шанбе якшанбе даруғанай мошинчора дидесен чӣ хеле и свет шербачо як донаи бо такрортон мекунем аи стил ҳуличка надора як донаи дига свети голдай тамом диюмиш инемия шербачо 4 диска балон пачка сборкаи Европа фул комплектация задни шторка задни климат контрол кондиционерчаш ях то халаденикош бардоро кор мекунад. Халадени гуфтум значит хитон буфаҳмед мошино зарижатан тавра хе мошинои сагӣ нестанд. Шербача агар махуло нашид шахсан биё суми амира зинда ай хидам биги рақамое ки пеши на падномерои мошино да десте ҷамъи 990 556 и рақами гуфти гапо кори мо ай бардоро фақат шумо салом рӯй кунед муддати 2 дақиқада бардоро чиптатон мобайни 2 дақиқада ҳозир мешавад. Хулас шерои нар кадоме мисол агар амира ай 10 билет зиёд ай 10 чипта боло зад бардоро бидонед ки болошда бо призои хича дора бардоро. Ба ҳамин хотир ҳама каса медорем дастгирӣ мекунем чанқа дастгириё зиёд мешавам қастаратса мекунем ки финала бо бумонем бардоро финал дасти шумо да чанқа уже гуфти гапо ждат кунед мардум тестарак финал шавем тестарак ҷобаҷо кунем мардум да меспорем насиб боша эфирда ҳама ёра тақсим мекунем. ҳазор раҳмат ва диққататон зиндаву сарбаланд бошем. шерои нар ҳана бисёр ёҷо рости қини бачид ба наворгирӣ мақсад намемонад сёмка кунед акамора ғам метаҳанд да ҳамҷа клиентомо созад ҳамин одамеро ки мисол ҷош да клиент соз боша уже бидон ки қатвия гап задан қина ина шуморо метонем биёин харидорӣ кунем бардоро дар номтон садқа шерои нар бизанед лайкҳоро 2000 боло кунед дар номтон ҷоном
اینا نگاه کنه اریکسو هم هست که اریکسو واگن است انیق نوایش واگن هم مثال اینا نگاه کنه باردارو دیدسن شروع اینا ورسو چای ورسوی نابده باردارو سولشان باشه خلاص نیستن سوی باشون باردارو بعد بعضیش هم میگن که بیا سیون کاتون کنون باردارو میپارتون به سوم یعنی به پول روگون اینه در کار نیسته زنگ میزنه قامتان ایتا تودا سودا خلاص همین گپ خبر میکنم با همین خاطر بسیار نمونده اما برای همین نوارمون کم ترک باردارو کم هم باشه قدردانی کنین لایکو را بزنین دانم تون جونم بعد باردارو ما همین چند قسطرات کنین لایکو کامنتاریو زیاد میشه نصیب باشه اگر خواهش داشته باشین ماشین بزرگ ازبکستان هم میرم با نوار میگیرم پیشکش شما میکنم میبینیم اگر کامنتاری اگر روزی باشه اگر ازبکستان نوار کردن خواهن میریم دامجام گفت دیگه پو نرخ نوار میکنیم میریم ماشین بزرگش تماشا میکنیم نوار میکنیم پیشکش شما میکنیم با همین خاطر فقط یا لایکو دستگیری شما پیشرم و قرصه گایده طرف میشه دانم تون جانم اکوی شرم رفتیم ویدیو را با دقت نگذارم تا آخر تماشا میکنیم بارداروی نباز یک خونده اوانته واگن باردارو سب سفید انا سالش چند بدید تاگو 2015 سال اوانته امدی باردارو مرامت ولایتی طرف یک ماشین را چند قد تعریف کنیم هم خوبه باردارو با کدوم خودی ماشین تیاری توزان چهار باغناکش نو یگل اخیلا مرامت ولایتی طرف بامپر قفا داتچ پارترونیکا مرامت ولایتی طرف یک ولایت سالونش میبینیم در قفا الکتروپاکت салоношон кожни салон потолокш тоза яки корейский гарени ҳами комплектатсияи зур дора 4 дар электро ба коё хачак ди тарафа мултирул коробкаш боша автомат хулас бо чӣ дора монитор калон климат контрол оҷи бия куҷо шуди бия капоти равика абиё мотош бардоро 1.6 GDI бардоро марамат волати фартуки пеш нозада хулас нарх боша 95000 сомон боз муомила меша 92 чанд буда ка номерош 92 899 89 99 чира мега номерои вай нест биё ха кадомай 92 790 56 марама рақамо зер наводай занг зане дар тамос бурем омад бардаро ана хуҷан даим гуфти гапо хундай аванте лимитед фул комплектатсия бардаро дидесен мошин на павалай на мошин заводид кор кардеса чанд қапеш дромадагия тағоҷон як ҳафташи дромадагия ана шерои нар агар қиматам боша беҳимата ҷо ҳамашон мисол қиматам бигем беҳиматаю неки мошин тозае сад наки мошин тозае фул комплектатсияша дискачои лимитеди балнош ягла яхела бардо заводской балнои хитиш радной детал радной краска тағо марамат ҳолати қафо аки ё шар нез бардаро мисол багажо ёро ҳуикне ё қафошон тоза мешан мошин хичон вагонан ҳамаи деталое ки дидесен радной детал радной краска ҳама чизо ҷобаҷоа задни партроника дора ана ҷош хроматика хушрӯи бад бардаро марамат ҳолати салон дарои қафо электропакет ана ҳолати салонш боша бардаро кожни салон потолокш тоза задни дефлектор безключовой доступ 4 дар электро ана блокировка дар регировка бакавой режим ваҷдани ду тарафа мултирул коробкаш боша автомат обогрев рул дошта обогрев сидани охлаждани сидани монитор калон старсо фули шудане ки бардаро ай ҳама сборка гуфти гапо ай ҳама зури шия бад хуби шида чая ки мошино корейски ам бардаро тозан слипои зон ам дора ам ба фикром биё капочак шотаго марамаз як олат моторш мебинем бардаро хай харидоро бошан рақамои акара зери наворда мемонам занг занен дар тамос бурем бардаро абиё моторш боша ана 2.4 боша 2 ака 1.6 ҷидди бардаро марамат ҳолати фартуки пешон зада иша чанд сомон тағо 128000 сомон боз муомила мешава рақамо чанда тағо 92 971 00 24 марама рақамо зер наводай занг занен дар тамос бурем омад бардаро Toyota Prado солиш 2009 мошин гарени састани тоза 8 тагашай бар чанд тага гуфт 6 силиндра 8 силиндраш гарени зур хулас як гирду чарх не тана шак краска талаб нест марама як гирду чарх мезанем шохдор бод на запаскаш ам ҷош гуфти гапо да қафош марамат ҳолати тараф шерои нар данонтон садқа бизанед лайкора дига нигоҳ накунед баҳри дударактон хулас салон нигоҳ кунед оғи садқаш бишам сағира як ҷои мошинро медора зур нигоҳ кунед мебел салон электропакет кожора бинед оғи бардаро чӣ тоза хид монда агар ихали састани биёман ку мобайни 10 минута ба фикр мевардорам
неки зур будаен састани шешон 14 электропакет блокировка дар фердок нигоҳ кунед коробкаш автомат билан на самом деле зур будаe ба худо қасам хали прадора бозори хумон барам мечтад мекунам прадо харо бошен а марҳамат дар алоқа броен мошин ана халиҷия ё хеле бисёр халиҷӣ мешавам бардоро марҳамат ҳолати мотор 6 цилиндра бардоро марҳамат ҳолати фартуки пеш нозада мошин тоза чанд сумш гуфт фарто неки на самом деле кадом ин прадора бигира кума ака дигарош да совету намедон ёдам ин прадо гарини хидам да мақбул шид сикаша бини салон тоза ба айгиҷо миёван ё ис ҳастан ира просто акои хуҷан дара насиб боша ки ё бафин бесионкай мара миёнам ҷо харидор мекунам 220 000 у онашо бара 220 000 сомон боз муомила мешавад шерои нар даном тонҷоном бизане лайкора напушиди капоча хулас рақамош боша 97 90 56 56 да занг занед дар тамос рен 210 000 боз муомила мешавад рафте навра тохира тамошо мекунем марҳамат бардаро ана хундай сантафе бисёр бардаро дуромадагиай ана нигоҳ кунед ишам зур да свечам зур мошино хай ҳамашон нав фромада найвагон дуромадаги ҳамаша ҷобаҷо кан ношуштам бардаро хулас шербачо марҳамат як гиршон чарх мезанем марҳамат ҳолати тараф неки светаш зур да ду гуруш тела будай бардаро бамперои хафо задни ана камера дошта бо партроника дошта бо нигоҳ кунем бардори худаш мехеста серияда будай зури зуруш будай марҳамат ҳолати тараф фул комплектация шайбад бардаро як ҳолати салонша мебинем дарои хафо абагрев зидани задни шторкача дошта нигоҳ кунед шторкачура бардаро чехшуру абагрев зидани задни абагрев бардаро дарои хафо электропакет марҳамат ҳолати салон паталош тоза ҳайколи акҳо гуфти гапҳо меҳнат кардесан шуштесан исус кардесан мошино нав айвагон фром вардаган 4 электро блокировка да бакоё қачавак ду тарафа мотор режим важдани коробкаш бош автомат абагрев сидани вентиляция сидани бардаро комплектация фули фулуш будай бардаро скамейкои массаждор рабочий се режима режим важдани любой комплектацияш сеташ ясм чиндагиай бардаро бошан харидоро дар алоқа бураен биё таго капочак шо дар ному садқа сантафео ред киш баъд ин бардаро аҳамият дода бошен багажшон хичон ё кишода мешава ё хичон махкам ай ред ки меғалтаи хали биё капочак шо таго и дизелай дизелиш бидай зуруш бидай бардаро марҳамат ҳолати фартук абиё мотор шанда тагои абиё мотор дизел нарш боша бардори 169 000 сомон боз муомила меша рақамо чанда таго 90 970 76 55 марама рақамо зер наводай занг зани шербачо дар тамос броен варианти алиш нест пули нақд